бародароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва аз дарди дандон азият мекашанд, ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед ва аз номи канали Юрист TJ ба онҳо муроҷиат кунед, ба худ тахфифҳо бигиред. Ба ҳама намуд дарди дандон онҳо муолиҷа мекунанд. Ҳамаи шуморо он бародарони тоҷик интизоранд. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали мо. Дар комментариҳои мо баъзан нафаро қайд кардан, савол додан оиди гузаронидани зодрӯз. Чандин нафар дар ҳамин мавзӯъ ба мо савол дод ки қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронидани зодрӯза чӣ хел иҷоза додагиай. Яъне ки дар бораи гузаронидани зодрӯз дар кодекси танзим моддаи 8 омадагиай ки зодрӯз бо таври ихтиёрӣ гузаронида мешавад танҳо дар доираи оила. Яъне ки хешовандони наздике ки дар оила дохиланд бо ҳамво ҳақ дорем бигзаронем. Мисол бигирем, агар шумо ягон ресторан дар назар дошта бошед ё ягон ҷое ки мақсад завидениеро барои зодрӯз сон гирифтанӣ бошед, қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин чиза барои гузаронидани зодрӯз манъ кардагиай. Танҳо дар хонаи хитон бо аҳли оилаи хитон гузаронданда ҳақ дорен ва бо таври хоҳиши хитон, яъне ки агар бихоҳен мегзаронен, агар нахоҳен намегзаронен. Ва боз як чизи дигара қайд карданем, мо дар чандин видеомон дар бораи ҳуқуқи оила гап задагием ва баъдан бо дар бораи бекор кардани ЗАГС гап задагием ва дар бораи бекор кардани ЗАГС мо як чиза қайд кардагием, аҳдномаи никоҳ як намуд ҳуҷҷата. Анамира савол додагиянд ки мақсад чӣ намуд ҳуҷҷатаи ҳамин аҳдномаи никоҳ. Аҳдномаи никоҳ мақсад ҳуҷҷате аст ки дар вақти бастани акти никоҳ ирам ба қайд мегиранд. Ҳамун ҳуҷҷатеро ба қайд мегиранд, аҳдномаи никоҳ мегӯянд ки аз ҳамон рӯзе ки ЗАГС мекунанд қонунӣ зану шавҳар, чӣ молу мулке ки ба даст меёранд байни ду тараф баъд аз бекор кардани ЗАГС ҷудо карда мешавад. Яъне ки мабодо дар рафти зиндагӣ агар зану шавҳара якдигар ҷудо шаванд, ҳуҷҷати аҳдномаи никоҳ ки дошта бошанд, чӣ молу мулке доранд ва ё байни худшон баробар тақсим мекунанд ҳамон молу мулка. Аҳдномаи никоҳ бо таври хаттӣ ба воситаи нотариус баста мешавад ва агар бо воситаи нотариус мақсад бастагӣ набоша ҳамин аҳднома, вай ҳисобида намешавад дар вақти баробар ҷудо кардани молу мулки зану шавҳар. Боз як чиз дигара қайд карданем, чандин нафаро ба мо savol пешкаш кардагиянд ки дар мавзӯи дашном додан дар ҷойҳои ҷамъиятӣ қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ гуфтагиай. Яъне ки қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ моддаи 460 тоис ва боби 26 қайд кардагиай дар бораи майдаавбошӣ. Яъне майдаавбошӣ чиро дар назар дорад? Кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ дашном кардан дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ё ки халалдор кардан ба як аз дигар, ҳамира дар моддаи 460 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ ҷойгир кардагиянд ва ҷарима таъин карда мешавад. Аз 1 шабона рӯз то 15 шабона рӯз ҳабси маъмурӣ мекунанд ё ки ҷарима таъин мекунанд. Ва як чиз дигара қайд карданем ки ҳамаи мо шумо дидагием ӯ чиза ӯ касора медонем. Яъне ки дар раҳрӯҳо ба карта ё ки ба ягон чиз дига мардума ба қимор даъват мекунанд. Оиди ҳамиё қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ гуфтагиай? Ҳозир мо ба шумо мефаҳмонем. Дар моддаи 465 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ омадагиай дар бораи қиморбозӣ. Яъне ки ҷарима карда мешавад ба андозаи аз 100 нишондиҳанда то 200 нишондиҳанда бо мусодираи ашёи молу мулк. Яъне ки ҳар як нишондиҳанда баробар ба 58 сомонӣ. Ва як чиз дигара ба шумо гуфтанем ки мисол агар бигирем, баъзан нафарое ҳастанд ки аз пеши худшон ягон хадамота бар дурӯғ ба ягон ҷо даъват мекунанд. Мисол бигирем, пажаркара занг мезананд ки фалон ҷо сухтай бар дурӯғ даъват мекунанд, ё ки скори помощ занг мезананд, ё ки милитсия занг мезананд. Ана ҳамин шахсиятҳоро аз пеши худшон касое ки занг мезананду хадамоти махсуса бар дурӯғ ба ҳамун ҷо даъват мекунанд, агар дастгир карда шаванд ба андозаи аз 3 то 5 нишондиҳанда ҷаримаи маъмурӣ карда мешаванд мутобиқи моддаи 466 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ барои даъват кардани хадамотҳои махсус бар дурӯғ. Инак боз як чизи муҳиме ки ҳаррӯза ба мо шумо ҳамин чиз мақсад дида мешава, мебинему баъзан нафаро ҳамин гуна рафтор мекунанд.
یعنی که خلالدار کردن به آرامی شهروندان. مطابق ماده 462 کدکس حقوق ویرانکنی مأموری آمدگی درباره خلالدار کردن آرامی شهروندان. خلالدار کردن آرامی از ساعت چند تا چند ممکن است. در ماده 462 آمدگی از ساعت 11 شب تا 6 سحر ممکن است که یگان شهروند به واسطه یگان چی خلالدار کنند. مثال به واسطه سرود خواندن یا که به واسطه ماشین قطع سیگنال دادن یا که گوشته کشیدن یا که در خانه بلند گپ زدن از ساعت 11 شب تا 6 سحر ممکن نیست برادرای عزیز همین چیز. و شخصایی که همین کردار را به عمل میبیارن از 10 نشان دهنده تا 20 نشان دهنده به جوابگری مأموری کشیده میشوند، جریمه شان میکنن. اینک ویدیومون را جمع بست میکنیم. یگان سوال دایر به همین موضوع گفتگی ما اگر باشه در کامنتر میتونین سوالتون پیشکش بکنین و اگر یگان سوالی مقصد شخصی داشته باشین در کامنتر نوشتن نتونین با واسطه وایبر میتونین سوالتون پیشکش بکنین با رقم های 501 33 86 33. خدا حافظ.